маоши муаллимон аз 1 сентябр зиёд мешавад. Аз 1 сентябри соли 2025 маоши омӯзгорон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 30% зиёд хоҳад шуд. Дар ин бора Бадриддин Музаффарзода, муовини вазири маориф ва илми кишвар, зимни нишасти матбуотӣ хабар додааст. Гуфта мешавад, ки музди меҳнати муаллимони синфҳои аз 1 то 4 ва аз 5 то 11 вобаста ба дараҷаи маълумоташон фарқ мекунад. Аз моҳи сентябри соли 2025 муаллимони синфҳои ибтидоӣ, яъне аз 1 то 4 вобаста ба дараҷаи маълумоташон аз 1702 то 2699 сомонӣ маош хоҳанд гирифт. музди меҳнати омӯзгорони синфҳои 5 то 11 аз 1232 ба 1907 сомонӣ баланд бардошта мешавад. Бар замми ин барои роҳбарии синф низ муаллимон музди иловагӣ мегиранд. ҳамин тавр маоши муаллимии синфҳои ибтидоие ки дараҷаи олӣ доранд, синфҳои 1 то 4 аз моҳи сентябри соли 2025 ба 3563 сомонӣ мерасад. музди меҳнати директорони мактабҳо вобаста ба шумораи хонандагон аз 1803 то 2972 сомонӣ боло бурда мешавад. ҷонишинҳои директор оид ба тарбия минбаъд ба ҷои 1602 сомонӣ 2634 сомонӣ ва дигар ҷонишинҳои директор 2519 сомонӣ маош мегиранд. Парди Фенҳаб ҳангоми дардисар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Парди Фен аз ширкати Вегафарм. Парди Фенҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.